салом ва отчет. 3 рӯз пеш як апара збор кардем ки касал буд, мақсад кор кардан наметонист. Мушкилиш ҳамин буд ки бояд Тоҷикистон мерафт, билетша мегирифтем ва бадбахтона збори мо просмотрам нагирифт. Албатта ки хеле чизора умуман дастгирӣ сустай, намедонам аз чӣ сабаб. ҳозир як даҷол бироя агар русиёгӣ кина, ҳама онро дастгирӣ мекунад ва айрӯи миллиона курош. Но ба ҳар сурат раҳмат мегем ҳама нафароида ки кӯмак кардан ва як бародармон хай номша намегирем. Ба ҳар сурат раҳматиш мегем ки ёрдам кард, билетша гирифтем ва ин апа боша пагоҳ насиб боша рӯзи 5 феврал бояд палёт кунад Тоҷикистон пеши модари пир ва 3 фарзандаш. Ва нафарое ки мехоҳем ки ҳамин апа дасти холӣ нарава, картаи худаш ягон сумак ёрдам кунем. Ин бениҳоят хуб мешавад ки пеши модари пир 3 фарзандаш мерава ва дасти холӣ намерава. Боқимонда ҳама да ҳазор раҳмати калон зинда бошем. Миннатдор. Салом ва отчет.